ду маъмури милиса ва як сокини оддӣ барои шантажи ҳамҷинсгароӣ дар Тоҷикистон ба пардохти 165 000 сомонӣ муодили тақрибан 20 000 доллар ҷарима муваззаф ва аз боздошт раҳо шуданд. ҳукми додгоҳи ноҳияи Синои пойтахт дар ин бора охири ҳафтаи гузашта содир гардид, аммо то ба ҳол қувваи қонунӣ нагирифтааст. Як манбаъ дар додгоҳи ноҳияи Сино рӯзи 26 апрел гуфт майёр Шоҳрамазон Боронов, капитан Нарзуллои Асламзод ва шарики онҳо Диловар Мирзоев ҳар кадом 55 000 сомонӣ ҷарима шуданд. Оятулло Сайфиддинов, капитани милиса ки созмондиҳандаи шантажи ҳамҷинсгаро унвон мешавад, таҳти пайгард қарор дорад. ин гурӯҳ моҳи феврали имсол аз ҷониби Оҷонсии мубориза бо фасоди Тоҷикистон ҳангоми гирифтани 5 000 сомонӣ аз як сокини Душанбе боздошт гардиданд. Нисбат ба ин гурӯҳ бар асоси тамаҷҷӯӣ ва қаллобӣ парванда боз шуда буд. Баъдан зимни тафтиш моддаи тамаҷҷӯӣ аз парвандаашон лағв гардид. онҳо бар асоси моддаи қаллобӣ ҷарима шуданд. ба гуфтаи манобеъ, ҷабрдида ба қарори додгоҳ эътироз накардааст. пайвандони 3 нафари ҷавобгар низ ҳукми додгоҳро одилона хондаанд. Фирӯз Набиев, яке аз наздикони майёр Шоҳрамазон Боронов, рӯзи 26 апрел ба радиозудӣ гуфт, додгоҳ ҳолатҳои зиёди сабуккунандаро ба инобат гирифт. ӯ гуфт, бори аввал содир кардани ҷиноят дар таъминоташон будани фарзанди ноболиғ ва маёбро ба назар гирифтанд. вақте Шоҳрамазонро боздошт карданд, падараш фафтид. як додари маёбаш дар тарбияи ӯ аст. вазъияти зиндагиаш вазнин аст. инҳо ноогаҳона ба ин кор рафтанд. ҳамаи ҳамин ҳолатҳоро додгоҳ ба эътибор гирифт ва нисбат ба онҳо ҳукм содир кард. ин ҳам суҳбати мо афзуд ба ҳадди шароити Боронов сахт аст ки аз 55 000 ҷаримаи таъиншуда 36 000-и онро дӯстону ҳаммаҳалҳо ҳамчун кӯмак ҷамъ карданд. боқимондаро бо фурӯши мошини Опелаш пардохт, гуфт ӯ. мақомоти оҷонси мубориза бо фасод дар шаҳри боздошти ин гурӯҳ гуфта буданд ки онҳо барои паҳн кардани маълумоти бадномкунанда ва боз намудани парванда барои ҳамҷинсгароӣ аз шаҳрванд А пора талаб карданд. дар гузашта бархе аз ҳамҷинсгароён дар Тоҷикистон гуфта буданд ки мавриди шантаж қарор мегиранд, вале то кунун ҳеҷ далеле сабт нашуда буд. омори дақиқи ҳамҷинсгароён дар Тоҷикистон маълум нест. танҳо соли гузашта мақомоти вазорати корҳои дохилӣ гуфта буданд ки беш аз 300 нафарро ҳамчун ҳамҷинсгаро сабт карданд.